муҳтарам кормандони мавсимӣ дар Британияи Кабир, ин навори таълимӣ маълумоти муҳимро дар бораи тарзи баргардонидани андозҳо пешниҳод мекунад ва махсус барои онҳое таҳия шудааст, ки муддате дар Британияи Кабир кор карданд. барои чӣ ба шумо муҳим аст ки бо ин навори таълимӣ шинос шавед? мо ба шумо дар бораи тарзи пешниҳодӣ дархост оид ба баргардонидани андози худ ва пур кардани шакли P85, инчунин то чӣ андоза муҳим аст доштани суръатҳисоб дар Британияи Кабир. барои баргардонидани маблағи зиёдӣ пардохтшудаи андоз маълумот медиҳем. агар шумо корманди кироя бошед ва аз шумо андоза аз даромад ва ҳаққи суғуртаи иҷтимоиро National Insurance Contributions NIC аз музикори худ тавассути системаи PSUR PAYE пардохти андозҳо ҳангоми гирифтани музди меҳнат пардохт мекунед. дар доираи PAYE корфармои шумо ҳар дафъае ки маош мегиред ба таври худкор андоз аз даромад ва самҳои NIC-ро тарҳ мекунад. мумкин аст ки дар охири соли андозбандӣ ба шумо баргардонидани андози даромад ба назар дошта шавад, зеро низоми PAYE пардохт ҳангоми даромад танҳо тахминан маблағи андозеро ки шумо бояд пардохт намоед ҳисоб мекунад. масалан, низом метавонад ба инобат нагирад ки ба шумо имтиёз аз андози даромад, маблағи аз андоз озод дода мешавад, ҳатто агар шумо дар Британияи Кабир танҳо барои як муддати кӯтоҳ кор карда бошед. соли андозӣ дар Британияи Кабир аз 6 апрел то 5 апрел мебошад. масалан, соли андозии 2025-2026 аз 6 апрели соли 2025 то 5 апрели соли 2026ро дар бар мегирад. муҳим, вақте ки шумо корро дар Британияи Кабир шурӯъ мекунед, стартер чеклист рӯйхати санҷиши ибтидоиро пур кунед ва онро ба корфармоатон супоред. агар ин кори аввалини шумо дар соли андозии ҷорӣ дар Британияи Кабир бошад, пас дар хоначаи А қайд гузоред. ин ба шумо кӯмак менамояд то бовар ҳосил намоед ки нигаҳдори андоз тавассути низоми PAYE ҳарчи дақиқтар анҷом дода шавад. пас аз пур кардани шакли онлайнӣ нусхаашро нигоҳ доред ва ба корфармоатон ирсол кунед. агар шумо дар давоми соли андозбандӣ корро қатъ кунед, пас корфармои шумо бояд ба шумо ҳуҷҷати ҷамъбастӣ оид ба музди меҳнатӣ гирифташуда ва андозҳои пардохтшуда ки P45 ном дорад пешниҳод менамояд. шояд шумо тавонед ки андози даромадро баргардонед. бо вуҷуди ин, баргардонидани саҳмияҳо аз фонди суғуртаи иҷтимоӣ NIC ғайриимкон аст. шумо метавонед андози аз ҳад зиёд пардохт намудаатонро бо ду роҳ баргардонед. якум, усули тавсияшаванда. шумо метавонед ҳангоми баромадан аз Британияи Кабир шакли P85ро пур кунед. усули алтернативӣ. шумо метавонед интизор шавед то он вақте ки HMRC хадамоти андози Британияи Кабир пас аз анҷоми соли андозбандӣ мақоми андозии шуморо ба таври худкор санҷад. барои пур кардани шакли P85 шумо бояд маълумоте дар шакли P45 зикршударо ба маълумот дар бораи аз кор озод шудани корманд ном дорад тафтиш кунед. ин маълумот ҳангоми пешниҳоди дархост ба шумо лозим мешавад. ҳамин тавр барои шурӯъ намудан оид ба пур кардани шакли P85 шумо бояд ба сомонаи gov.uk ё ба истиноди зерин муроҷиат кунед. сипас шумо ба қисми дархостро тавассути почта ирсол кунед гузаред ва дар банди дуюм истиноди фаъолро зер кунед. қисми номи пурраи шумо бо ном ва насаби худ бо ҳарфҳои лотиниро пур кунед. баъдан тугмаи идома диҳедро пахш кунед. суроғаи охирини зисти худро дар Британияи Кабир аз ҷумла рамзи почтаро ворид кунед. рақами телефони фаъол ва дурусти худро бо дар назардошти кодии кишвар равон кунед. санаи таваллуди худро ворид карда тугмаи идома диҳедро пахш кунед. нишон диҳед ки оё шумо рақами суғуртаи миллӣ доред ё не. бо ҳарфҳои лотинӣ нависед ки шаҳрванди кадом кишвар ҳастед. нишон диҳед ки оё шумо ҳоло дар қаламрави Британияи Кабир ҳастед ё не. агар шумо аллакай Британияи Кабирро тарк карда бошед, нишон диҳед ки кай ин амал сурат гирифтааст. агар шумо ҳанӯз дар қаламрави кишвар бошед, санаҳои тарки онро ки дар нақша доред қайд кунед. лутфан нависед ки то замони нақшаи тарки кишвар чӣ қадар вақт дар қаламрави Британияи Кабир зиндагӣ мекунед. нишон диҳед ки то замони тарки кишвар оё шумо резиденти Британияи Кабир хоҳед буд ё не. мақоми резидентии худро метавонед тавассути истиноди фаъол ки дар равзанаи нав кушода мешавад санҷед. нишон диҳед ки оё шумо дар давоми соли андозбандии гузашта резиденти сокини Британияи Кабир будед ё не. нависед ки оё шумо нақша доред, пас аз санаи нақшаи тарки кишвар дар он ҷо бимонед.
нависед ки оё шумо нақша доред соли андозбандии Британияи Кабирро аз 6 апрели соли 2025 то 5 апрели соли 2026 дар он ҷо гузаронед ё не. нависед ки оё шумо нақша доред соли андозбандии Британияи Кабирро аз 6 апрели соли 2027 то 5 апрели соли 2028 дар он ҷо гузаронед. нависед ки оё шумо нақша доред соли андозбандии Британияи Кабирро аз 6 апрели соли 2028 то 5 апрели соли 2029 дар он ҷо гузаронед. нависед ки ба кадом кишвар аз Британияи Кабир баромаданӣ ҳастед. суроғаи пурраи худро дар кишвари таъиншуда аз ҷумла рамзи поч дар он нависед. нишон диҳед ки оё шумо, ҳамсаратон ё шарики шумо дар давраи будубоши шумо дар хориҷа манзил дар Британияи Кабир хоҳед дошт ё не. агар дар пурсиши қаблӣ ҷавоби бале додед, суроғаи худро, ҳамсар ё шарики худро дар Британияи Кабир нависед. нишон диҳед ки оё шумо дар хориҷи Британияи Кабир пурра кор хоҳед кард ё не. нишон диҳед ки оё шумо минбаъд низ маошро аз Британияи Кабир мегиред. пас аз ин саҳифае бо ҳама ҷавобҳои шумо пайдо мешавад ки дар он шумо метавонед бори дигар дурустии онҳоро санҷед. лутфан бо диққат маълумоти додаи худро мутолиа намоед ва дар ҳолати хатогӣ онро ислоҳ кунед. ҳамин тавр шумо бахши дар бораи худро бо муваффақият пур кардед. идома диҳедро интихоб кунед то ба бахши навбатӣ гузаред. даромаде ки пас аз тарки Британияи Кабир мегиред. нишон диҳед ки оё шумо пас аз тарки Британияи Кабир ягон даромад аз он ҷо хоҳед гирифт ё не. ба ин даромадҳо масалан даромад аз молу мулк, музде ки барои кор дар Британияи Кабир мегиред, мукофоти якдафаи нафақа, фоизи бонк ё ҷамъияти сохтмонӣ, фоида аз саҳмияҳо ва саҳмҳо дохил мешаванд. агар дар саволи қаблӣ ҷавоби шумо бале бошад, пас як қатор саволҳои мушаххас дода мешаванд. ҷавоб диҳед ки оё шумо даромад аз амволи ғайримаъқул дар Британияи Кабир хоҳед гирифт ё не. агар ҷавоб бале бошад, тугмаи идома диҳедро пахш кунед ва нависед ки аз кадом сана шумо даромад аз иҷораро оғоз мекунед. нишон диҳед ки оё пас аз тарки Британияи Кабир даромади дигар хоҳед дошт ё не. идома диҳедро пахш кунед. агар ҷавоб бале бошад, нависед ки чӣ намуди даромад мегиред, масалан кор ё нафақа. мушаххас кунед ки чӣ қадар маблағи солонаи даромад хоҳед гирифт. тугмаи идома диҳедро пахш кунед ва нишон диҳед ки аз кадом сана шумо гирифтани ин даромадро оғоз мекунед. вобаста ба манбаи даромад рақами ҳисоби бонкиро нависед. нависед ки аз куҷо ин даромадро мегиред. номи ташкилот ё шахсро бо ҳарфҳои лотинӣ нависед. агар дар Британияи Кабир манбаи дигари даромад доред, онро нишон диҳед ва идома диҳедро пахш кунед ва бо ҳамин тартиб идома диҳед. агар пас аз тарки Британияи Кабир манбаи даромад надошта бошед, инро қайд кунед ва идома диҳедро пахш кунед. нишон диҳед ки пас аз тарки Британияи Кабир кор хоҳед кард ё не. пас аз ин саҳифае кушода мешавад ки дар он ҷавобҳои шумо ба саволҳои бахшӣ ҷори дастрас хоҳанд буд. дурустии ҷавобҳои худро санҷед ва бо пахши тугмаи идома диҳед ба бахши навбатӣ дастурамалҳо оид ба пардохт гузаред. нишон диҳед ки оё шумо баргардонидани маблағро талаб доред. агар ҷавоби шумо бале бошад, нишон диҳед ки мехоҳед чек ба номи кӣ навишта шавад, ба номи худатон ё ба номи шахсе ки ба ӯ бовар доред. агар шумо варианти ба номи манро интихоб карда бошед, ҷавоб диҳед ки оё шумо ҳамчун агент амал мекунед ё не. агар ҷавоб бале бошад, рақами ба қайдгирии агенти худро нависед ва сипас нишонаеро ки ба он бояд чек фиристода шавад, аз ҷумла рамзи почтаро нишон диҳед. агар шумо ҳамчун агент амал накунед, пас ба шумо фавран имконияти ворид кардани нишонаи гирифтани чек дода мешавад. агар шумо иҷоза дода бошед ки маблағ ба шахси бо эътимод дода шавад, пас бо ҳамин тартиб амал намоед. нишон диҳед ки оё шахси таъиншудаи шумо ҳамчун агент амал мекунад. агар бале, пас рақами сабти ном ва пас ном ба насаби пурраи ӯро бо ҳарфҳои лотинӣ ворид намоед. баъдан ба шумо саҳифае кушода мешавад ки метавонед нишонаи гирифтани чекро ворид намоед. агар номзади шумо ҳамчун агент амал накунад, танҳо ном ва насаби ӯро бо ҳарфҳои лотинӣ нависед. сипас ба шумо фавран имконияти ворид кардани нишонаи гирифтани чек дода мешавад. тугмаи идома диҳедро пахш кунед. ба шумо саҳифае кушода мешавад ки шумо метавонед ҷавобҳои бахши гузоштаатонро тафтиш кунед. пас аз санҷиш тамдидро пахш намоед. нишон диҳед ки шумо қисмҳои 2 ва 3 шакли P45ро доред ё не. ин бисёр муҳим аст. агар шумо негӯед, пас дар саволи оянда шарҳ диҳед ки чаро ин ҳуҷҷатро надоред. агар шумо пурра вазъиятро шарҳ дода бошед ё саволе дар бораи шакли P45 надошта бошед, тамдидро пахш кунед. дар саҳифаи навбатӣ шумо дурустии тамоми маълумоти пешниҳодкардаи худро тасдиқ мекунед. қабул ва идома доданро пахш намоед.
табрик мекунем. шумо муваффақона шакли P85-ро пур кардед. ин шаклро бояд нигоҳ дошта тавассути истиноди фаъол ки дар равзанаи нав кушода мешавад чоп кунед. ҳуҷҷати пуркардаатонро имзо кунед ва ба HMRC тавассути почта фиристед. фиристодани ҳуҷҷатҳо ба HMRC тавассути почта дастурамали кӯтоҳ. ин нусхаи шаклӣ пуркардаи P85 ва ҳама ҳуҷҷатҳои марбут ба баргардонидани андозро нигоҳ доред. шумо метавонед интиқоли бонкӣ аз Британияи Кабирро ё чекро интихоб кунед. барои гирифтани интиқоли бонкӣ аз Британияи Кабир шумо бояд ба онлайн банкинг дастрасӣ дошта бошед. аз ширкатҳое ки кӯмак дар баргардонидани андозро пешниҳод мекунанд эҳтиёт бошед. бисёри онҳо эътибори хуб надоранд ва метавонанд пардохти баланди хизматрасонӣ талаб кунанд. шумо бояд имкони гирифтани баргардонидани андозро ба таври мустақил ва ройгон дошта бошед.